дар толори сафорати Афғонистон дар Душанбе ба ҷои акси Ашраф Ғанӣ ҳамчун раис ҷумҳури Афғонистон акси Амруллоҳ Солеҳ муовини нахусти ӯ гузошта шуд. пас аз суқути Кобул аз сӯи гурӯҳи Толибон ин нахустин нишасти сафири Афғонистон дар Душанбе аст. ӯ дар ҳузури хабарнигорон мавқеи сафоратро дар робита ба изҳороти Амруллоҳ Солеҳ ки худро иҷрокунанда ё сарпарасти вазифаи президенти Афғонистон хонд баён дошт. تصمیم جمهوری اسلامی افغانستان با فرار جناب دکتر اشرف غنی از کشور که این را ما یک خیانت ملی قلمداد میکنیم، بناهن این وظیفه و این سمت را که به دوش معاون حولشان مطابق به قانون حساسی افغانستان گذاشته شده. امیدوار هستم که کمر همت خود را ببندن و آمادگی صلح و ثبات را در افغانستان داشته باشند. Амруллоҳ Солеҳ як рӯз пеш эълон карда буд ки бар асоси қонуни асосӣ дар сурати набудани президент фирор ё маргаш ӯ иҷрокунанда ё сарпарасти курсии раисҷумҳурии Афғонистон мебошад. вокуниши Толибон ба ин эъломия то ҳоло дастрас ё расонаӣ нашудааст. Ашраф Ғанӣ рӯзи 15 август пеш аз он ки Толибон ба Кобул ворид шавад, Афғонистонро тарк кардааст ва маълум нест дар куҷост. оқои сафир таъкид намуд ки Ашраф Ғанӣ бо фирори худ дастовардҳои 20-солаи Афғонистонро зери по гузошт. فرار کردی بالاتر از 169 میلیون دلار مردم بی‌بضاعت و مصنوع افغانستان را بردی و با خود که تا حیام بعدی زندگی تا کت از او سپری کنی. ин дар ҳоле аст ки худи Ашраф Ғанӣ пас аз фирораш дар фейсбук навишт бо интихоби сахте рӯбарӯ шуда буд ва агар дар кишвар меистод бо толибони мусаллаҳ ки қасди дохил шудан ба аргро доштанд муқобил мешуд. муҳоҷирони афғони муқими Тоҷикистон аз он ки дар кишварашон қудрат ба дасти Толибон афтод аз сарнавишти ҳамватанони худ бештар нигаронанд. ما دور قبل که طالبان در افغانستان آمده بودن ما در افغانستان بودیم. او اوضاع و حالات ما خود ما به چشم خود دیدیم و حال کسایی که در افغانستان ماندن ما میفهمیم که اونا در چی وضعیت تیر میکنن. همگی در استرس هستن، همگی در تشویش هستن، حالت روانی همه خانم‌ها خراب است. ин зан мегӯяд ба ваъдаҳои Толибон дар мавриди худдорӣ аз нақзи ҳуқуқи сокинон аз ҷумла занон бовар надорад. дар чанд рӯзи ахир масъалаи фирори паноҳҷӯёни афғон дар Кобул ба як мавзӯи доғи расонаҳо табдил шудааст. паноҳандагони афғон дар Душанбе мехоҳанд ҳар чиз зудтар роҳи пайвандонашон барои омадан ба Тоҷикистон боз шавад. мақомоти Тоҷикистон қаблан омодагии худро барои қабули паноҳҷӯёни афғон изҳор дошта буданд. Тоҷикистону Афғонистон беш аз 1400 километр марз доранд.